корча ра меқапа ба дасташ меқапа дастша мебара ва як каби мезанаш мега дар дасташ мезана дар ҷоиш мезана ян уже спецприём даҳай як тай дигаш ое ки амихелӣ кардан ай лелнобод дастан у датшави удан арақ мехӯрда дастан омадан шиштан гап задан вақте ки гап ки мезананд гапошон мегрезад ба ҷураш файродш карда рафтан шиштан ҳамҷа намедонем чӣ гапшон гирехтаги ҳам хел гапошон мегрезаем хеле мезанам во пиём 10 соли дига метанаш салом алейкум бардори азиз умедворам ки хуб ҳастен сох саломат ҳастен бардори азиз дар масъалаи ҳамин бародаре ки киштанаш ман гуфтам ки мақсад ҳамаша подробно мегӯтон хуб гӯш кунем бародари азиз бародаро ҳамин бародаре ки киштагишанд баъзе комментариҳои негатив менависонем ки бригадир буд пасрендик буд намечи буд фалон чӣ буд авача як чиза намедонен намефаҳмем барои чи ҳамин негатив менависонен ай худо битарсен е мардакои хуб ай худо камтар шарм кунен просто ай худо камтар битарсен ай худо шарм кунен бародаро зубор закрит зубора ман маҳкам кардиям иншолло видеоша мепартоя ман мепартом видеора зубор маҳкам бароям қадар хуш ба ҳолаш ба худо қасам ку хеле инсон дар ҳаёт камай бародарои азиз мардак занг задай мега ака басай мега дига суми зиёд напартоин мега ӯ хиёлш ки ман аҷиба ки худам партофтисамаш басай мега мардак занг зай мега ака мега сум бисёр гузаштай мега басай мега мақсад хеле одамо кам дар каман е бародарои азиз ай худо битарсен хеле гапҳои негатив нанависонен ака гӯш кунем бародарои азиз ин бародармон қатъи бачаҳои исфара мешиштай лелнобод ин бародар кондуктори автобус будастай кондуктори автобус файродш мекунанд хонада мераванд мешинанд ав бадбахто менӯшидавдастанд арақ мехӯрдавдастанд омадан шиштан гап задан вақте ки гап ки мезананд гапошон мегреза вақте ки мезананд пиён ки мешаванд гапошон мегреза корчара мегирад мезанад ӯ бародар як бача ки чира мезана як бача ки исфарагира мезана корчара мезана ки ай даст корчара меқапа ба дасташ меқапа дастша мебара ба як каби мезанаш мега дар дасташ мезана дар ҷоиш мезана михелда хулоси гап мегреза ӯ бача мепартояш мегреза баъд корчара мегирад ира мезана корчара мезана а бача як мардакои калон ман намедонам як 55-60 сола ҳамҷа суратҳошон ароӣ кардагиян якташ хеле калон солан якташ дар спецприём роиш кардагиян уже спецприём даҳай як тай дигаш дар амуиш ки корча зайгияй уш маҳкамай бародаро уш дар адел маҳкамай намедонам кай судша мебранд обшим бачаҳое ки амихелӣ кардан ай лелнобод дастан ӯ датшави удан ятш хай бечора уш ҳичко накарда бечора чико кар дига хулоси гап намихелӣ ҳодисаи кор бол нанависонем ки ин бача пиён дастай хубш кардай ин бача пиён набдастай ин бача просташ файродш кардай ба ҷураш файродш кардай рафтан шиштан ҳамҷа намедонем чӣ гапшон гирехтаги ҳамихел гапошон мегрезаем хеле мезанам во пиён дастаян мегиранд амира ҳамихеле мезананд корча қатъи барои анқа бародарҷоно мақсади ман чия мақсад ман овае ки бачак мардакои калон омаден кор карден ай пай зиндагитон бишем куҷо мехезен арақхӯрӣ мекунӣ мастӣ бар пастӣ мегӯянд ин ҳамин хурдшина ҳозир мебаранд яқина и ҳамин хелай барои анқа бародаро ман дига просто дар комментария бисёр нависондед ман барои анқа гуфтам боқӣ дар амони аллоҳ бошен худованд ҳамата нигаҳбон боша бародаро хай карта дастун партофта наметонен маҳкамш кардан ма суратчак роӣ кардан шад чӣ мекунем мегирем мепартом иншолло
да ҳақш докунен сағира будаса хай модараш як модари пир доштай бечора додарак доштай ана да ҳақш докунен бародаро худо нигаҳбон томоша дар амони аллоҳ бошен. мусофирони гироми қадр, мехоҳед билети арзон дарёфт кунед, аммо дар ҳамагӣ авиакассаҳо билет гарон аст. хушхабар, авиакассаи бобои лангарӣ инсоф нав кушода шудааст билети арзон ва боэътимод ба тамоми самтҳои Русия ва Тоҷикистон ва дигар республикаҳо. пули худро сарфакорона истифода баред ва барои дастрас намудани чиптаҳо номерҳо дар болои экран +7 968 664 99 96. бо мо бошед. авиакассаи бобои лангарӣ инсоф. عزیز انشاءالله تو واسه بردار عزیز ما در مترو چوکستان قرار داریم 4 مترجه بازار داریم بیا انشاءالله در خدمتیم چیکار می‌بینید تمام نمون دارو است خانه است اونجا بعد برای خراب شدن است بردارو مینوکسیدین است رونیکش است سیودونا است اینای امپیروس است تریوادنو است اپیدونیا است مقصد تمام نمون دارو است بردارو بتونید بیا انشاءالله دسترس کردن می‌کنید بعدا چیکار ببینید بردارو جوی هیجوما است کدومی که هیجوما میاد یک کتاب قرآن توفه کرده میشه هیجوما چیکار باید برادران عزیز کتابش که میداره بعد کتابش که سینما ماساژ روشنای آپارات واکیومی ماساژ بعدا هیجوما میگیریم باقی در خانه الله باشین بیا ان شاء الله در خدمتتون. السلام علیکم و رحمت الله.